салом алейкум бародарои азиз. акси даиҷа мондаги абдурауф абдуғафурович соли таваллудш 1983 аз соли 2021 беному нишон шудагиай дар Московский област. Ина 2021 22 23 алакай 4 сол рафтсай. номрои даиҷа мондаги номрои бародарш аст. аз ҳамаи тамошобино хоҳиш мекунам. Здравствуйте. аз ҳамаи тамошобино хоҳиш мекунам ҳамин акса хуб назар кунен ва ҳамин одама агар дар ягон ҷо донен биданша ё ин ки мешиносен дар ки ҷо кору фаъолият мекарданша медонен, хоҳиш дар ҳамин рақамҳо занг занен. баъд бачаҳое ки дар зиндонҳо ҳастен, дар дохилен, шумо дам илтимос ҳамин видеоро хушрӯ нигоҳ кунен. ҳамин одам агар дар зиндонҳо ғалтидагӣ боша, илтимос занг занен, дар хонагиҳошон хабар расонен. ташвиш шудагиам, бениҳоят ташвиш шудагиам. ин бародар аз вилояти Суғ, аз ноҳияи Бобоҷон Ғафуровай. алон нигардон. салом алейкум бародари азиз. равғани сиёҳдонаи тоза дороем ва баъд аста М+ эпидемияи паста барои муддати ҳамхӯбагиро дроз кардан, миноксидил барои риш баровардан ва ҳастай дариҷа азобуҷрин, шаҳват королевский барои шаҳватро зиёд кардан ва ҳастай на эпидемияи паста барои воспалени хуно гирифтагӣ барои муддати ҳамхӯбагиро дроз кардан, ҳолати ҳамхӯбагиро хуб кардан, иҷа зиёд ҳастай барои тамоми чизо ва ҳастай дариҷа шампун барои мӯи сар пешгирӣ кардан аз рехтан, сафед шудан.